ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон маҳсулот чӣ намуд реклама дошта бошед, марҳамат дар сурат маълумота дар WhatsApp имо реклама дар видео оянда рекламада фурӯшда мегузорем. нархи хонаҳои имрӯза сар мешавад аз 35,000 сомонӣ. ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри бохта, аз пеши бозори Фаровон, ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ аз ноҳияи Фарход, аз шаҳри Ҳисор ва замини фурӯшӣ аз ноҳияи Панҷ, боз аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Душанбе се хонага квартира, яъне ки се хонага бо нархи арзон қимат нест. обши хонаҳои фурӯшам аз Душанбе, аз Ҳисор ва аз Қурған дигар тарафам ҳастаи. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор аст. дар видео оянда ҷудо карда бартон пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 164 сомону 50 дирҳам. навора сар мекунем. марҳамат, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабуз, яъне шаҳраки Шарора. шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, деҳаи Уртабуз ё ки ҷамоати Уртабуз, ҷои ободиша мегӯяд, ҷои хубушдай. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ тайёра, ки 1 калидор, 1 ошхона, 1 баня, кухни, даврӯзаи нави пачка, гирдаш полни худ маҳкам, хонаи навсох, медори фақат зиндагӣ мекунӣ. ягон камбудин дора, фақат медори зиндагӣ мекунӣ, ҳамаш тайёрай. срочно мегӯяд пул дар курш дар мефурӯшад, мегӯяд бо нархи 170,000 сомонӣ, ки боз арзон мешавад. баня кухни дорад, даврӯзаи пачка, гирдаш полни худ маҳкам. 170 та мега сумай бу кадоме ки агар ки харидор бошад арзон муомилаи хуб дорад. дар тирезаҳои пачка часпондага рӯи ҳавлиш шебе рехтага аст. хай бо дарахтои навниҳолам шинодагӣ ҳастаед. дӯстони азиз, якумгина рақамош рақамҳои Мегафон Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамош номери Россия аст. инашам кор мекунад. дар номери Россияшон ҳам имо, ҳам WhatsApp ҳардуш пайвастай. одамони харидори аниқ марҳамат занг занен. боз муомила ва савдои хубам дорад. нархаш бениҳоят арзон, бо ҳамира арзон мекунад. ай даст натия хонача арзон аст. марҳамат, тамос гирем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа, дар кӯчаи Баҳор, назди бозори Фаровон, пеши стадион, пеши компания Тисел, яъне балниса, ҳамаш дар пешаш. бениҳоят ҷои хуб, бозор, мактаб, донишгоҳ, ҳама чӣ дар пеши. ягон камбудӣ надорад. пеши стадиони Пахтакор, пеши бозори Фаровон, яъне наздика кай. 4 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки 4 дар хона кардагия бардорон, ки 1 калидор, 1 ошхона, 1 баня ва дарахтони мевадиҳандаам дорад. оби водопроводи нав часпондагия. оби водопровод ҳамаш қоида гидаш маҳкам, дар тирезаҳои нав часпондагӣ астай. хона ремонт кардагӣ аст. бадор ки фақат рангу бори не хеле беруниш кардагӣ нест, не ки хона тайёрай, медори фақат зиндагӣ мекунӣ. дастрошро мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 240,000 сомонӣ, боз арзонтара мешавад. дарахтони мевадиҳанда, водопроводи нав, гирдаш маҳкам, 4 дар хона, баня, ошхона дорад. главни точкаи зур аст, ки пеши бозори Фаровон, ҷои беҳтарин. нархша 240,000 сомонӣ мегӯяд, кадоме ки мегирад арзонтара мешавад. якум рақамош аст, рақамои Россия, ки инамида WhatsApp пайваст дорад, ахириш 20 ва дуюм рақамош номери дастӣ аст, ки инашда имо пайваст дорад, ахириш 55. обшум ҳар ду рақамошон кор мекунад. метавонед ки аз амини ҳар ду рақамо аяташ маълумотои пурраша гирем. боз арзон ва савдои хуба мешавад. мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Панҷ, дар Мирзоянс гуфтага аст, дар пеши насоси дуюм мегасоишон. замини обӣ аст, замини беҳтарин аст, замини ҳамвор, ки гирдаш полни худ 4 кунҷа дарахтони мевадиҳанда шинодага, як параш полни худ синҷид, яъне ки ҳамхелхи кадоме ки мефаҳмад, ва бо як тарафи се тарафи дигаш дарахтони мевадиҳанда, ки уже калонай. ҳамагӣ бардорон 19 сотиқ замин дорад, ки хона нокадай, замини ҳамвора, метавонед ки шумо хона када гирен. замини обия гирдашта полни худ одамо зиндагӣ дорам. ноҳияи Панҷ дар Мирзоя аст, пеши насоси дуюмда. нархаш бениҳоят арзон.
75 сомонӣ аст ба дорум ки боз ҳамирам муомила мекунам. Замини ҳавор метавонӣ ки ягон чи коре ё ки метавонӣ ки хона када гире бениҳоят замини кушод гидаш полни худ дарахтони мевадиҳанда ҳамаи намудаш ҳастай. خب یکم رقمش است رقمای آخرش 47 واتساپ پیوست دارن و دوم رقمشون آخرش 32 است که نمره دستیشونه هر دوش نمره دستی کار میکنه یکمش در واتساپ دومش نمره دستی پرامو زنگ زنید هر دوش نمره رسیه مرامت 75 تاش میگه با ارزان میشد مرامت زنگ زنید میگذاریم بعد چهارم خانه فروشی باز یک خانه فروشی نزدیک حولگی است دوستان که قرار دارد در نویه فرخور در جامعاتی وطن گفتگی است دهه کوهدامن ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёрае ки як калидор як ошхона ба як кухни даруни хонаҳо ремонт дорад хона мегӯяд дар райони фархур ҷамоати ватан деҳаи кӯҳдоман 14 хона мегӯяд тайёрае медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ дӯстони азиз маълумотша мо яхеша пафтор мегӯем ки шитоби шумо аввал шуруъ фаҳмед баъд занг занед нархи хона мега 175 сомонӣ аст бо арзонтар мешавад ина рақамҳои мегафоншон хонаи навсох хона дарунаш ремонт дора хай берунаш фақат ами рангу бориш мондагӣ аст одамони харидори аниқта мега боз муомила ва савдои хубам дорад ина бардороне ки аз ноҳияи фархор хона фиристадан 175 та савдо дорад аз шумо хоҳиш мекунем ки меҳнатҳои моро қадр кунед я лайкира занед фаромӯш накунед ва имконият бошад силкаша дар ватсап имо палисаш кунед ва кадомитон чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед маромат мо дар роӣ кунем мо дар видео оянда рекламаш мекунем мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ боз хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон аз сература душанбе дар пойтахт дар райони сино гуфтагӣ аст маҳаллаи гулпарвар сари роҳдай шаҳри душанбе райони сино маҳаллаи гулпарвар сари роҳдай ҷош ҷои хубае ҳамагӣ 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кардагӣ тайёрае ки як калидор як ҳоҷатхона як ошхона ба ням ҳуҷҷатошам 100% обсвет дорад ҳам водопровод ҳам качайка хобсветчам пасиени аст ҳуҷҷатон 100% ва чойлоби ангурам дорад дӯстони азиз гирдаш полни худ маҳкам медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ нархи хона мега 199 000 сомонӣ аст бо арзона мешавад дӯстони азиз нархиш хеле арзон аст агар ҷош агар ба шумо мувофиқ бошад шаҳри душанбе райони сино маҳаллаи гулпарвар кадомитон ки мехаҳед бо занг занед ҳамаи шароитош бо чойлоби ангур дарахтон гул ҳама чӣ доштае рақамошон тисер аст фақат одамони харидор мега занг зананд бо муомила мекунем ва маълумотша фаҳмода шумода метиҳанд дӯстони азиз ҳамин лайка занед ки ҳамин лайк ай ҷош ҷумъа ва навра то охираш тамошо кунед мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ шашум хонаи фурӯшӣ аст баъдро ки ёки хона ёки замин гӯем чӣ хеле ки ба шумо мувофиқ бошад бениҳоят арзон қарор дорад дар шаҳри кӯлоб дар совхози назар маҳаллаи зарнику гуфтагӣ аст соҳибош шаҳри кӯлоб совхози назар маҳаллаи зарникуам хел навистиам 6 сотиқ замин маҳсулот дорад баъдро ки якдар хона кардагӣ аст ки хона коробка гидаш девулош бардоштагӣ ҳастай хай заминиш кушода метавонӣ ки бо айсар худтон хона када гирин хона қатъи ошхонаша чӣ хеле временка карда мондагия гирдашта полни худ одамо зиндагӣ доранд нархаш мега 35 сомонӣ аст баъдро ки нархаш бениҳоят арзон кадоме ки агар ҳамиҷора дона гуҷо аст баъдро ин рақамошон аст вавилон кор мекунад 35 сомонӣ аст ки хел хона қатъи заминаш дар ҳозира замон ёфтан хеламо ки хай точкаша намедонам акар як гуҷоша барое ки мо автараф нестем кадоме ки бидон рақамошон вавилон аст бо ҳамирам ягон сӯ муомила мекунад занг занед мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки сехонага квартира қарор дорад дар шаҳри душанбе пойтахт дар якум советска гуфтагӣ аст домои хрушовский яъне якум советска дохил мешавад пеши мактаб саддиқ ҳамаш дар пешаш сехонага квартираи бардорон дар чорум ошона қарор дорад ҳамагӣ 44 квадрати метр намедонам ғайре балкон бошад барое ки дута балкон дорад сехонага чорум ошона 44 квадрат дута балкон дорад хоб даруни хонаҳо ремонтш хуб барои зиндагитон 100% мешавад 5 тараф дамага роҳ дорад аз 5 тараф роҳ дорад ҳамаи намуд транспорт ҳастае пеши хона дом дамага саддиқ мағозаҳо
лаби рои калон, хоб мактаб, ҳамаш дар пешаш ҷои беҳтаринае. Донбадро худаш, яъне чоршона аста мега соҳибуш, дута балкон дорад. Ҳамагӣ бо нархи 320,000 сомонӣ нархи квартира мега боз муомила дорад. Хай набо рақамошро занг занед, рақамошро мегафонай, бо дига маълумотша гирен. Ин буд навори имрӯза то видеои оянда.